Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали оилавии мо. Дӯстони азиз, ҳозир омадам нами магазине ки ман ӯ дафъ мегуфтам дуюм этаж, сеюм этаж буромадагӣ нестам. Ҷои ҳами ваёша обуфоша тамошо кардем. Ба ҷои ада магазини вайбот пас судам халёшам хайди абура тамошо кардем. Якта обуф харид мардакмо, баъд ромадем бо харид кунӣ ҳами бар супермаркет барои рӯзғор дуромадем. Дидам ки беҳад болош хушрӯай, намихали бабочка ҳар чизако ҳамхали да болош ҳамхе овезон кадаге кашолак махкум шуд. Баъде қам ҳамхе дефакто ҳаст кудшам бедам. Инам хали магазинои вайша либосаво ҳамхали детски чизоша иқа тамошо кардам. Инам инҷа сеюм этаж фақат детски чизо будаем. Баъд инам бозиёра тамошо кардам, ягон маъне надошт. Нигоҳ кардам гуфтам ҷа Зайнаб овардагӣ набудем, намедонистем ки болода ҷои гудакоя насиб карда бошад дафъ гудакора мебиёрам. инам хел аниматор дора, ино намедонам бозӣ доран, рақс доран, чӣ кор доран ки иқа тамошошон кардам. Гуфтам ба Зайнаба сёмка мекунам, мебарам нишон метиҳам. Баъд якта хоҳараки мо Бону дар комментария навистанд ки мо сафар дорем, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Ҳама каса дӯстони азиз дар ҳаққи ҳамин хоҳараки мо дуогӯ бошед ки сафар доранд, оилавӣ мераванд. Худованд соқ саломат ба ҷои манзилшон бирасонад, худованд нигаҳбоншон бошад, дар куҷое бошанд. хоҳиш карданд ки дуо кунем дар ҳаққшон, сафаршон бехатар бод. Омин ё раббал оламин. ҳар яке мо дуогӯ бошем дар ҳаққи якдигармон. ҳамеша дуо беҳтарине барои ҳар як шахси мусалмон. ай боло камтари дига бо навор кардам. раҳмат дӯстони азиз ки рекламое ки ма кардестам шумо дастгирӣ дорен. подписчикои канали ма навомадагиош хуш омаден. савол бисёр шудаге фақат шумо дар кадом киҷода зиндагӣ мекунед. ва ма бисёр навистагим ки на навораи қазоқистонай. мо дар қазоқистон зиндагӣ мекунем дар шаҳри Астана. омадам ҳозир бо ай магазин, гуфтам як чиза нишонтон тиём. Инам хали магазини мо да супермаркете ки мо пеши хона да. Инам хали хайк уқапе наздикам нест. инам хали чӣ медодай смол ном дора гуфтам. скидкоҳо мешава. инам ҷада менавистиян ай даҳани дарш мегирӣ. пеш инам ҷада ранги газет мефурӯхтам пешвақт ҳам хали ҷода буд. ина тухм инами тухмай. инам мисол гуфтаги ай ҷада ки ай 16-ам то 26-ам ҳами чизе ки дар ҳаминҷа ҳаста ҳамиё аксия. ина чӯ дора чизош ҳамаш аксия. ина равған 3035 қариб 90 сомон. 4 литр 800 миллиграмм. ака 5 литрам неста, 200 миллиграмм камтар. ина миқа чизна калбасошгӯ Alpengold ина дуташа мегирӣ қариб 400 тенге мешава. хай инҷода бисёрай. ма гуфтам ҳамира нишон тиём, мада интересни шуд ҳами иҷода ина миқа калбасоҳо и тарафда сир ами ҳамаи чида мурғ, пилмен, ҳама шир, сугушонка, нихали қандош, конфетакош. хай хулосаи гап ҳамаи чизи ин магазини мо аксия мешуда. ина чизои мариновинишам то собун, айна, ҳамаи чизе ки амия мегирӣ, мебинӣ ки ҷода чӣ аксия дар магазин мери ҳамаша алав харидан мегирӣ. то полотенсоҳош, ҳамаи чизош, тапочкаҳошам гирифтем. анам хали тухм гирифтем, аксия будай 28 сомон я ячейка тухмаш. хай зира гирифтам, разрыхлитель гирифтам, ҳамин намуд разрыхлитель ами қазоқистон худаш буда. хай созак ба ами пухтестам. якта сукушони молоко гирифтам. хай пухтипази мо давом дора. иҷа торти медови мо ҳамақаш монда. якта боам хали калон кардам. ҳамақаш торт монда. болош да какао кардам. пакеткати пушондам. ака гуфтам қоқ нашава. трезаҳу кушода буд. какао ов шуда даруни крем дуромада сипсиё шуди кам камаки болошда монда. хай беҳад ба мазаи 4 қабат кардам идаф. кремша бинед чӣ питатса кадай. беҳад мулоимаки хушрӯ омадаге. якта банан гирифтам тамошобинон. ира я чиз мекунам, пирог гуфтам бикунам. хай иҷода намакай. ай ҳама чизи калон вазнишам намакай. баъд якта бандоел гирифтам.
Ичида харитои бисёр нестай хай тамошобинон. Ами главни ма 1 килоам аст маргарини шедрая лета гирифтам. Ай ҳама чизи даркори 1 кило. Ами аксия будай 28 сомон иран. Лекин ами ки 72% жирностиш баландай ҳама чида хушрӯвай. Бупази пазда беҳад хушрӯвай. Ами шедрая лета бигирен даже крема мекунем ай шедрая лета. Шир гирифтам хай шир чизи даркори. Сабзи бароям бисёр сабзи барои чӣ мегирем? Сабзиги ма беҳад бисёр мекунам. Нав тамом шуд бо ака свежа хати капуста мекунам. Намха харид буд. Намха маска чиз даркори. барои нами инам тухм дар инҷа ҳастем. Тухма гирифтам баъд ирам дидам гуфтам бия бигирам нишонтоатиам. Намха дӯстони азиз раҳмат ки бо мо будем. Субҳ хайр дӯстони азиз. Саҳар қати намхали чиз тайёр кардам. Омлет меган ира намедонам ами пеш вақт паста инам хали тайёр мекардем. Беҳад чизи бамазаи на завтрак. Чизе ки дар холодильник ингаст дай болгари, помидор, сосиска, баъд колбасара мешава фарқ надора, орд, камтарак сода меандозем, шир. Ҳамаша аралаш мекунем, зеленам боша зеленам добавитиш мекунем. Беҳад субҳонаи бамаза мешава. Инам ҷая якумаш камта сирхак омадак. Ҳай сухтагӣ нестаю, просто хали суп сирх шудак. Камтарак гузаштай дута пухтестам ва дигари шоли хали хушрӯвай. Зайнаб сухт. Ҳамқа саросима ҳай бояд амира тез бихӯраву баҳотия. И дигари шоя дӯстони азиз инам ха бояд сирхак шава. Аквай камтарак ами чихелай айс кор кардестем дар кухни вай тагиш гузашта камта сирхтар шуд. Бо агар дар дарунаш сир боша ё болош да сира тиёрка кунена сковородкара дар накиша мепӯшонем кришкаша. Амха боз зур мебӯяд ки я субҳонаи осона. Дӯстони азиз имрӯз рӯзи уборка дар кухни рӯзи якшанбе уборка кардистам. Ҳамин листи ки гуфтам то аз елит нахарам. Хай шута будам ку дар влоги пешина дида будем. Ана аз елита задам бинен чихе бо хали буровард ҳама жироша буровард. Хай иҷоғош дам зада будам ина чихе буровардагия. Мобайниш тоза буд, фақат ами лавошда сахт шудагӣ буд, нагарош хела мулоим кардагӣ. ҳозир мешӯем бо результатша мебинем. Баъд нигоҳ кунед столи ки пеши газ дамондагия газа вайда плитада амха азелит задам гуфтам ку айҷа чӣ мурагани немихе буд немихе тоза буд ҳами пеш шуда ҳами қажда задам ҳамихе ҳамара зард кадай буварда значдам инҷодан роған мепарида ба хай газда задам ҳозир иҷаша мешакам иҷара шакидам ҳозир тоза кардам мада ин иҷода инира наравондай ҳозир будем бори ҷаврам як бор гуфтам бикунам баъд иҷода як доғои безе буд да нишон дода будам анаму доға равондай зарди безе буд вай ба ҳеҷ тоза нашуда буд ха як бор кардам ака и бо дуюм бор ҳозир бо мекунам ша баъд духовкарам гарм кардестам ҳозир дар духовка гарм ҳамо азелита мезанам баъд тоза меша анами нарафт неки и пеш вақт рафтагия хурушдагия чико кардагия ки дуюм бор краска кардагия най болош инам шакидам иҷа намерава бо краскаош рафтистай хай ба бор дига мезанам чанд қай дигаш брава зато тоза мешава приятно меша як корам ки кини чихе газ плита тоза боша имрӯз рӯзи уборка ҳозир бо дои посиле мешава инаиҷа тористолам шакидестам тозагӣ имрӯз хела хай тоза мешава бо барои худмо приятно меша хамир кардам имрӯз хай ирӯз рӯзи уборка мода ина духтараҳо машуштам листа гуфтам хай дои посилешам нишон тиҳам хела тоза шуда камтар фокусировка куна телефон хира нишон додистай ина рӯшан шуд ина тоза шуд ҳами дурунаш хела тоза шуд даже бинӣ блес занистаю анами лавакош ҳолиам хушрӯ тоза шудаги нистай ду бор аз элита задам лекин чӣ хеле ки мада ҳаваи узбекский маҳқул шуд
алперда душанбе нишон дода будам тон вай и бо 600 миллиграммай вай 1 литрай ҳамихе ба баракатай ба вай аму мепара париданашда ҳамаи ҷода мешава ин ҷои амуи вайш хушрӯ нестай яхе ҷошда хушрӯ мераса яхе ҷошда не лекин уқа ба дилм ранги ини ки вай ӯзбекистонай вай зуртар ира сиски будай азелит ман якум бор гирифтам барое ки иҷода ӯзбекистон набуд наёфтам баъд газа результатча нишонтем ҳайҷа кухнира ман ҳамаи ҷоша уборка кардам дӯстони азиз ба шкафо ба стиральнира дурноша ҳамара шуштам холодильника шуштам тоза кардам гуфтам агар ёра ҳамара ман мотиватсия кунам дар видео ман мебиём дӯстони азиз бароям намешуд ки якта нишонтем баъд хай шкафа иҷоҳора то поёнора шуштам торикай наметава поёнора ҳамара газора и тарафорам шуштам тофтестай на ҳайҷада роған мудаги хай ҳама мепарак роғанӣ мешава баъд ҳамин нарафтак ҳамира 3 бор кардам сахта даш тар кардам мондам аму губкара нашуд и рафта хела хай рафтак 2 бор иҷара кардам хай рафтак ин ҳамаха тоза шудак хай дырнои духовкарам тоза кардам болоора тоза кардам и болоҳошам кардам ҳамара хай тоза кардам имрӯз рӯзи уборка будай ҳамқа берун афтоваки хушрӯ кардагие дига ҳами ҳаво хушрӯ боша илҳоми коркунитам мебиёя вақти ҳаво авр боша куни хали одама хали хастаҳол мекуна намехоҳӣ ки ягон кор кунӣ лекин ман имрӯз якшанбе план кашида будам рӯзи уборка мешава полностью кухнира ма ҳама посудоҳои будагира чизе ки доштам гуфтам мешувам хамир ман расидай хамира иҷада рост кардам мондам зайнаб пешим омадиам будако ин ҳамаха коробори зиндагира ҳамаша шудем хай раҳмати калон барое ки суханои нағз мегӯем иҷада мо лампочка дорем барои навору беҳад нағзе чизи дар кори будай мадар кушум шахай гуфтам листа хушрӯ нишонтия рӯшан камтар телефони ма уже срокш рафтагияй хира нишон метия кафело блес задистай ай шакида нашуштана кафелам ба азелит шуштум ҳамхе як бор азелита задам ҳамара намхе бировард ай дурнои ваёш жирура бировард чирк буд жир буд чӣ буд тоза шуд хай ҳай имрӯз рӯзи уборка будай раҳмати калон барое ки модаро ҳастай модарои калонсолам ҳастай бисёр вай кадан гуфтанд ки зайнаба тоқа мондем дар хонаи ҳамсоя ҳастанд занҳое ки фикри мора мекунанд фикре ки ба и хотире кадан ки мо бетараф набошем ки духтарама дар ҳар ҷо мемонам ки ино ҳамсояи наздиканд беҳад мардакошон ҳамкорои мардакманд якҷоя кор мекунанд барои ҳамин дили ма пур буд бача надоштам хона духтарш ҳамиҷа пастаяни мебиёя бо и хонаи ваё мераванд хайҷада гуфтам ки ҳамсояи тоҷик ҳастай хеле бегона нестанд ма барои ҳамо дилам пур буд одамои наздик монанд барои ҳамо хонаи ҳавоида мондам раҳмат ки фикри мора мекунен ҳазор раҳмат ки и гапҳо сухано рост буд ки хай ози замона безеб шуда ҳар кас хонаи ҳар кас дар монданшам метарса духтарай ҳамин хотир леки хай одамое ки наздик буданд шиносои беҳад наздикаму барои ҳамо бепарво мондум истодак духтарам бо барои блинчика гуфтан ҳам сода ҳам дурож як апаҷон гуфтан номодаранд ҳо хай варианти шумо гуфтагиам беҳад нағзай ё дурожша меандозен ё содаша меандозен ман мекардам ё содаи холӣ ман видеодам гуфтам ки ҳам дурож қатӣ ҳамеша ё сода қатӣ ман камтараки ай ҳардиш камаки дохтам бисёртар не гуфтам барое ки чидама идаф дурождор кардам сковородкаи нама ёрамара шушта будам сковородкаи ма инам хе ғавсай мин чихелай ваз бини ҳаст ки барои блинчикпазӣ нестай барои блинчикпазӣ шумо гуфтем тинкако ҳастай медонам ман айвай дорум ака ман нахостам ки гуфтам бо брам блинчикпазак адел мегирам хай насибда боша ягонта ҳоли мегирем нестай ҳавай ида қиинтарай барои дурож дохтам ки штоби мулоимтар биёя газ нестай газ боша бо беҳтарай осонтарай пухтанаш плитақати беҳад қинай ғавз меоя сахт мебиёя и барои блинчикпазак имина сковородка дар корай камтар қатъи азоб мекашем ба хотир ки ҳам дертар мепаза плитада ҳам мумкин газ боша состарай плитада систай ҳо блинчикпазак гуфтем
ман розӣ барои гапи шумо ки булинчипазак бояд боша, бевай қимтараш шудан. ай ҳамаро тоза мекунӣ, меша инами сета ҳами ҷое ки безебай ҳами кухнира бича безеб мегира. Хай чизе ки кӯҳна шудаги кухни гарнитури иҷа, баъд ваям газшонам беҳад кӯҳна шудаги сар тозаам кунӣ, всё равно метова. Хали хиёл мекунӣ ки нағз тоза несте, ба ҳар ҳол тозаги хубай. барои ҳар я одамда приятнее дар кухни тоза мекунем. Ҳазор раҳмати калон ки бо мо будем. Худованд ҳар яки моро нигаҳбон боша. рӯзи дроз кори Зайнаб мультик тамошо кунӣ бо ай телефон. Агар я телевизор ҳам мешава тамошо кунаву хушш наметия мефураш ки ай телефоно сонак бишна тамошо куна. Чӣ мультик тамошо дорӣ? Леди Баг. мои духтари ма дароз шуда. мош хела дароз шуда. калта бурданисиш калтаис дро. қайчи чақад ям қабрда. хай дароз шавай дафтига намебарем шаба. бо ҳам мактаб мера ба соли дига. инҷа да ай 6 солара ҳам мегирифти ҳам мактабу. бо ба ҳар ҳол барое ки имсол ҳоли ҳеҷ тайёр неста. ягон чида ин шавқ хонданам надора. имсол насиб боша тайёрӣ мебина, соли дига мактаб мерава. оз 6 сола ҳай агани гуфтан мегиранд мактаб да бареншон ки тайёр нестай набурдумш соли дига. баъд савол бисёр додан ки барои Қазоқистонда чӣ хелай шарти шароити хонданаш, баъд шарти омаданаш чӣ хели документ дар кора иҷада ябор дар бораш маълумоте. иҷада регистратсия мекунӣ. дар бораш ҳол ягон рӯз ба ҳазир ман нақл мекунам, камтар маълумот метиҳам. чӣ хеле ки Россия мераванд регистратсия мекунанд, мактабдам то регистратсия набошӣ қабул намекунанд. иҷада бо як чизиш ҳами мада маҳкум нашуд ки ин мегирифти ранги ННН хидмон ин меганиё. ҳамун ин то гудакам бояд ин дошта боша, калонам ин дошта боша. ҳама айми ҳисоби регистратсия бо ин дошта бошӣ. вақте ин набоша на карта гирифта метонӣ, на сим карта гирифта метонӣ, на ягон автобусда рафта метонӣ. ягон ҷо даромада даже мегум ку проверка мекунанд дар дарни магазинашон, ҳеҷ кор карда наметонӣ бе ҳами инаш. ҳамиш мада маҳкум нашуд. ҳатто сим карта мо ҳамун рӯз ин надоштем, харида натонистем. баъд мардакам ҳамаша худаш торик кард, баъд гирифтем. ҳозирашда накума сим карта надорам, як мардакам агани маам ин дорам, ҳамамон ин дорему, некиам як сим карта дорем. инам хеле дӯстони азиз, камтар маълумот буд барои Қазоқистона документош. ҳоли бо ягон рӯз видео алоҳида меша иҷа чӣ хелай дар бораи гражданстваш, дар бораи ҳами зиндагӣ карданаш маълумотҳоро ман хушрӯтар ҷамъ мекунам, барои шумо мефаҳмонам. иҷада салати винегрет каданиям, дӯстони азиз тамошо кунед. ин ҳамахе сабзӣ, картошка, лаблабура меҷӯшонем. баъд дигароша зелёни горошек мерава. баъд иҷада ма ҷӯшондестам вай луби сирха тар када будам, камтар мулоим шудак, анака бо ҷӯшондестам. ҳозир меҷӯша, мешава, бисёри баъд намеҷӯшонем ки хали тит меша, барои ки пухтагии худаш тайёра мулоимакай. камтарак меҷӯша, тамом. намакш меандозем ки хали намақаки бо хушрӯ хали маззаш хушрӯ мешава. иҷада ма ҳозир нонома якта туна када пухтестам, духовкада мондам, сар кадам. ҳозир ма ёра меҷӯшонам, тарзи реза ва тайёр куниша ҳамаша шумода нишон. ина салат тайёр шудеста, дӯстони азиз. иҷада картошкара кубик реза кардам, баъд вай сабзишам реза кардам. бисёри баъд намеҷӯшонем ки тит нашава, реза карда шава. лубира ҷӯшондам. ина лаблабурам ҳозир реза мекунам, пускадаги тайёрай. баъд иҷада вай кадестам нас шӯрбо ҷӯшидеста, баланд нестай, средняя, камта шира бигирам. наску луби ҷӯшондестам. авқоти беҳад бамазза ами донагидор мехранака. намхе тамошо кунем, ҳамаша реза кунем. осонакай салат бе майонези қати растительни маслани обични алейна мешава. وانا لمدح محمد ابو بكر صديقين
وانا لمدح محمد أبو بكر صديقين. نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق، إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء. نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء، إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب، وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب. نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب، إلا نظره يا سيدي يا ملهم للصواب. وانا داخل على عتابي على القنبة